салом дӯстони азиз, ман парвиз бо шумо ҳастам. имрӯз Opel Vectra солаш 1998 сол мошин дар худи шаҳри Москва мебошад. мошин дар ҳолати ходовой аст. чӣ хеле ки шумо дида истодаем, мошин состояниш тенҷ бадай. нархиш на он қадар қимат аст, метавонед 110,000 рубл харидорӣ намоед ин мошинро аз шаҳри Москва. дар кадом шаҳре ки бошед метавонед ин мошинро харидорӣ намоед. номери телефонаш 8915 34 16 440. агар шумо аз номи канали ҳаёти муҳоҷирон яъне ғарибон муроҷиат кунед, ба фикрам ин бародар ба хотири мо метавонад чанд ҳазор рубл барои шумо скидка кунад. расми мошинро дида маълум мешавад ки мошин дар ҳолати олиҷаноб аст, зеби шумо дорад. дӯстони азиз, мо бо шумоем ва гуфтанием ки ҳамавақт дар хизмати шумоем.